муваффақият ба зудӣ ва ба осонӣ ҳеҷ ба даст наомадааст. Агар шахсе ки муваффақ аст, пас баҳраш талош кардаасту беандоза заҳмат кашидааст. дуруд дӯстони азиз, нашри навбатии барномаи ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва айни ҳол дар меҳмонии мо нафаре ҳузур дорад ки барои муваффақ шудан хеле талош кардааст. ӯ як нафар варзишгари ҷавону муваффақи кишварамон аст. чандин маротиб Тоҷикистонро бо ҳунару маҳорати варзишии худ дар сатҳи ҷаҳон маърифгар шудааст. ӯ чемпиони ҷаҳон, чемпиони ҷоми ҷаҳон ва чемпиони Осиё аст. аз ин унвонҳову дигар унвонҳое ки ин варзишгар касб кардааст, дар давоми суҳбат огаҳ хоҳем шуд. Баҳром Гадоев, хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Хуб, Баҳром, чун дар оғоз гуфтем ки шумо чандин маротиб Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳон маърифгар шудед ва чандин унвонҳои сатҳи ҷаҳонӣ ам доред. яке аз унвонҳоятон ин касб кардани унвони устоди дараҷаи варзиши байналмилалӣ низ ҳаст. хуб, биёед суҳбат бикунем ки чӣ гуна ин унвонҳоро соҳиб шудед. аз куҷо сар шуд масалан фаъолияти варзишии шумо? Ман аз соли 2005 то инҷониб дар ин намуди варзиш машқ мекунам. мураббии аввалини ман Далер Тураев мебошад дар ин намуди варзиш. Мусобиқаи аввалини ман мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мебошад ки ман дар он ҷо дар соли 2006 ҷои дуюмро ишғол намудам. Он замон чанд сол доштед? Он замон 10 сол доштам. Яъне шумо аз 9 сола 10 солагӣ шурӯъ кардед ба варзиш? Бале, мусобиқаи аввалинам дар синни 10 солагиам буд. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буд ки дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол намудам. фикр мекунам мовони наврасӣ хело ҳам мовони пуршуру шавқ аст ва кӯшиш мекунӣ ки зина ба зина масалан дар мусобиқаҳои дохил ҷо касб бикунӣ. Масалан ин як ҳавасмандӣ мешавад ки минбаъд шояд худро комилан ба варзиш бибахшӣ. Хуб, ки масалан сабаб шуд ки шумо навъи варзиши таеквондоро интихоб кунед? Масалан футболро чаро на, гӯштинро чаро на маҳз таеквондо? Падарам ки варзишгар буданд, ман худ аз хурдсолӣ шавқу рағбат доштам ки ба ягон намуди варзиши якҳарбаҳои шарқӣ машғул бошам. ман аз кӯдакӣ худ мехостам ки ба намуди таеквондо ё ин ки карате, кикбоксинг ҳамин якҳарбаҳои шарқӣ машғул шудед? Бале. хуб, яъне аввалин мусобиқаатон дар сатҳи ҷумҳур, яъне дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буд? Бале. Соли 2010? 2006. 2006? Бале. ҷои ҷимро касб кардед. Беҳтарин. Хуб, бо гузашти вақт масалан шумо вақте ки ҷои дуюмро низ касб кардед баъд аз 1 сол 2 соли тамрин, боз дар чӣ гуна мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳур ё ин ки дар мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ иштирок кардед? дар соли 2007 мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Қирғизистон Истикул баргузор гашт. Ман дар он ҷо ҷои сеюмро ишғол намудам. Аввалин мусобиқаи байналмилалии ман буд дар соли 2007. Бале. ҷои сеюмро касб кардед. Он ҷо чӣ гуна мусобиқа чӣ гуна гузашт? Масалан аз чӣ қадар давлат буд иштирокчиён? Рақибони шумо киё буданд? Он ҷо 4 давлат буд. Ман бо 3 рақибам ғолиб баромадам ва ба давраи нимниҳоӣ бо варзишгари худамон тоҷик шикаст хӯрдам. Яъне дар он мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ бо варзишгарон аз дохили кишвари худ низ рақобат мекардед? Бале, бале. Ки буд он? Илҳом Одинаев. Вай ҳозир бошад дукара чемпиони ҷаҳон мебошад. Аҷоиб. вақте масалан берун аз кишвар меравӣ дар як мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ иштирок мекунӣ, аз рӯи қоидаҳо мумкин ам буда бошад? Мусобиқаи байналмилалӣ мумкин аст аз як давлат 2-3 нафар аз як давлат дар як вазн иштирок намояд мумкин аст. ва ҳам имкон аст ки бо ҳамдигар рақобат бикунанд? Бале, дар он ҷо гарчанде ки як кишварро маърифӣ мекунанд? Бале, бале, дар он ҷо дар ҳамон педестал ҷои якум, дуюм, сеюм ҳар се варзишгари тоҷик буд. олӣ. Хуб, як навор мебинем аз масалан фаъолияти варзишии шумо, пас он суҳбатамонро идома медиҳем. хуб, Баҳром, гуфтед ки масалан сабаб он шуд ки шумо падаратон варзишгар буд, яъне варзишро интихоб кардед, тарзи ҳаёти солимро интихоб кардед ва гуфтед ки чаро маҳз таеквондоро интихоб кардед. акнун мехостем бидонем ки ҳамин таеквондо
навъи варзиши тайквандо шумо зиёда аз масалан 15 сол машқу тамрин мекунед, ҳам дар навъи варзиши тайквандо ва ҳам дар навъи варзиши кикбоксинг. мехостем бидонем ки ба шумо чӣ дод ҳамин навъи варзиш? ба ҷуз он ки масалан шумо унвонҳои сатҳи ҷаҳониро касб кардед, якчанд навъи унвонҳои дохили ҷумҳурро касб кардед, ҳамин навъи варзиш ба шумо чӣ дод? ман фикр мекунам ки ҳар як варзишгар пеш аз оне ки ба ҳамон варзиш машқро оғоз намояд, барои худ як мақсад мегузорад то ин ки ба ҳамон мақсад расад. ва ман шукр мекунам ки чӣ мақсаде ки гузоштам дар ин намуди варзиш, чӣ мусобиқаҳои байналмилалие ки рафтам, мақсад гузоштам, ба мақсадҳои худ расидам ва қариб ки ҳамаи унвонҳои ва ҷоизаҳои варзиширо ба даст овардам. беҳтарин ҷавоб. хеле ҳам зебо тавсиф кардед. хуб, мехостем бидонем ки кишварҳоеро ки масалан шумо рафтед, аз як тараф Тоҷикистонро онҷо муаррифӣ кардед бо ҳунару маҳорати варзишии худ ва аз тарафи дигар ҷойҳои намоёнро касб кардеду унвонҳои сатҳи ҷаҳониро касб кардед, боз чиро мушоҳида мекардед? Масалан мерафтед хориҷи кишвар, онҷо дар мусобиқаҳо иштирок мекардед. ба фикратон масалан рафту ва иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ба варзишгар ягон чӣ дода метавонад? Бале, вақте ки ту ба дигар давлатҳои хориҷа сафар менамоед, албатта ҷаҳонбинӣ васеъ мешавад ва бо дигар варзишгарони хориҷи кишвар ҳамсӯҳбат мешавӣ, ҳамаи урфу одати давлати худатро нақл мекунӣ ва байни якдигар дӯстӣ пайдо мешавад ва яъне таҷрибаи чандтарафа пайдо мекунед. ҳам аз нигоҳи варзишӣ ва ҳам аз нигоҳи масалан як нафар шаҳрванди намунавӣ буданд. Бале. Беҳтарин. хуб, биёед акнун дар бораи дигар мусобиқотатон ҳарф бизанем ки масалан дар кишварамон иштирок кардед, бароятон хеле ҳам хотирмон буд. Яъне шумо гуфтед ки аз наврасӣ шурӯъ кардед иштирок дар мусобиқоти масалан чӣ ҷумҳур ва чӣ сатҳи ҷаҳонӣ? Мусобиқаи хотирмон ва аз ҳама мусобиқаи гӯем ки шадид ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буд, ҳамаи рақибони ман хело пуртаҷриба буданд. дар ҳамон педестале ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буд, ман ҷои аввалро ишғол кардам. Дар ҳамон педестал соли 2017 буд, ман ҷои аввал будам, чемпиони ҷаҳон. ҷои дуюм Муллоҷонов Муҳсин буд ки дар соли 2019 чемпиони ҷаҳон байни калонсолон шуд. дар ҷои сеюм Фаридун Гадоев буд, чемпиони ҷаҳон дар соли 2016 байни наврасон гардидааст ва боз ҷои сеюм Ҳасан буд ки дар чемпионати ҷаҳон байни калонсолон ҷои сеюмро ишғол кардааст ва ман дар байни ин қадар варзишгарони унвондору гӯем пуртаҷриба ҷои аввалро ишғол кардам. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буд дар дохили кишвар. Бале. хуб, фикр мекунам як музаффарияти калон аст, вақте ки як муваффақияти ҳамон варзишгар аст. зеро солҳо талош мекунад ки ба ин гуна унвонҳо бирасад. хуб, дар бораи аввалин мусобиқаи сатҳи ҷаҳониятон пештар ҳарф задем. Яъне он замон шумо 9 сол доштед? 11 сол доштед. соли 2007 дар давлати Қирғизистон буд. биёед акнун дар бораи дигар масалан мусобиқаҳоятон берун аз кишвар ҳарф бизанем. бароятон беҳтаринашон кадом буд? Масалан он ҷое ки шумо рафтеду масалан парчамбардори кишвар шудед, як давлати соҳибистиқлолро муаррифӣ кардед, чӣ гуна буд бароятон? эҳсос чӣ гуна буд? мусобиқаи байналмилалии дигари ман чемпионати Осиё байни наврасон буд. дар давлати Непал, шаҳри Катманду баргузор гашт, ки дар он ҷо ман соҳиби медали тилло гаштам. ҷои аввалро ишғол намудам. Кадом сол буд? Соли 2014 унвони чемпиони Осиё ба ман насиб гашт. Беҳтарин. дигар мусобиқаи байналмилалии ман дар соли 2015 чемпионати ҷаҳон байни калонсолон буд, ки ман дар он ҷо баъд аз наврасӣ дар намуди теквандо мусобиқаи байналмилалӣ наврасон аст то 18 сола, калонсолон бошад аз 18 сола боло. Ман дар он ҷо нав синни 19-ро пур карда будам.
مسابقه بین المللی چمپیونات جهان بین کلانسولان بود که در آنجا جای دوم را اشغال کردم. در دولت بلغارستان شهر پلوودیو برگزار گشت. در آنجا جای دوم را اشغال نمودم. خوب بهرام، فکر میکنم اگر از همین گفته‌های شما همین مسابقه که اشتراک کردید یک نوار ببینیم خیلی هم خوب میشود، به مورد خواهد. پس اون با صحبتم رو ادامه میدیم. بعد از چند لحظه برمیگردیم، او رو همراه باشید. دوستانی عزیز، برگشتیم سر صحبتمون همراه یکی از ورزشگران موفق کشورمون بهرام گدایف و یادداشت میشم که این برنامه جهان زیب است. خوب بهرام، از نوار چگونه که دیدیم شما خیلی هم رقابت خوب داشتید با رقیبان خود در یکی از مسابقات سطح جهانی، اون هم در کشور بلغارستان. خوب، اینجا جای دوم رو کسب کردید. بله. جای دوم هم زینه افتخاری است. بالای آن همون منبر، یعنی پدیستال میگویند، بالای همون میبروی مثلا پرچم پرافشان میگردد. این به هر ورزشگر میسر نمیشود. شاید دیگر ورزشگرانی که در این مسابقه اشتراک میکردند آرزوی آن رو داشتند که حداقل جای سوم رو بگیرند. خب شما جای دوم رو کسب کردید. بعد از این مسابقه فکر میکنم باز در چندین مسابقات سطح جهانی هم اشتراک کردید. بعد از این مسابقه بین المللی جام جهان بین کلانسولان بود که من در آنجا جای دوم را اشغال کردم. مسابقه دیگری من سال 2018 مسابقه آسیا بین کلانسولان اوید با کیک بوکسینگ بود که در دولت قرقیزستان برگزار گشت. در آنجا من سزاوار جای اول گشتم. بیاید صحبت بکنیم اطراف اون که شما چند مراتب میشود مثلا در دولت قرقیزستان در مسابقات شرکت میکنید؟ مثال در دولت قرقیزستان من دو بار با مسابقه بین المللی رفتم. در دولت بلاروس باشد 3 بار رفتم مسابقه بین المللی. یعنی چمپیونات های تایکواندو امکان است که در یک دولت چند مرتبه هم برگزار بگردد؟ بله، چمپیونات های بین المللی، جام جهان ها، چمپیونات آسیا ها، چمپیونات جهان ها. بله. خوب، مثلا اگر بگیریم شما سال 2015 در کشور بلاروسیا اشتراک کردید، با سال 2016 در همون کشور مسابقه برگزار شد، شما اشتراک کردید. بله. و رقیبانتان همون رقیبانی بودند که پارسال بود. رقیبان هر سال عوض میشوند. ما با هر یک مسابقه بین المللی برآمدن تو باید در دولت خود در مسابقه جمهوریوی جای اول یا دوم رو اشغال نمایی که بعد مسابقه های بین المللی رستگار شوی، یعنی راحت میشود. بله. خوب بهرام، مثلا برای هر یک ورزشگر مسابقه ها مثلا از روی نوعشون بهترین میشوند، مثلا شاید بدترین هم بشود. شما از بهترین هاش از چند تایش مثلا صحبت کردید، حرف زدید. بود یگان مسابقه که مثلا پشیمان شدید برای اشتراک کردن در اون؟ پشیمانی نبود، ولی گویم که مسابقه از همه ناامیدترین من این چمپیونات جهان بین کلانسولان در سال 2019 بود که من از دو رقیب خود شکست خوردم که از دولت فدراسیون روسیه و از دولت کره بود. این مسابقه در کجا برگزار شد؟ در دولت بلغارستان در سال 2019. یعنی شما با تیاری
ҷиддӣ бале ба ин мусобиқа раҳсипор ман шудед? дар мусобиқаи ҷаҳон байни калонсолон ҷойи дуввумро ишғол намуда будам ва бояд ки ё ин ки зиёдтар ё ин ки ҳадди ақал ба даври ниҳоӣ мебаромадам. Ба худ мақсад гузоштам. Бале, нақша монда будам, вале аз рақибони худ шикаст хӯрдам. Варзиш ҳамин гуна аст. Баъзе ҳолатҳо масалан тасодуфан пеши рӯят меояд, ҳамон гунае ки дар нақшаҳо набуд. Яъне таваккалӣ аст. Масалан дар ин гуна мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳам ширкат кардам. Барои то ноумедтарин мусобиқа буд? Бигӯем ки аз соли 2019 на он қадар замони тӯлонӣ гузаштааст, вале шумо боз ҳам ба қавле миёни худро сахт бастаеду устувориро касб кардаед ва мехоҳед ки боз дар ин навъи варзиш муваффақтар бошед, масалан унвонҳо дараҷаҳои зиёдтарро касб бикунед. Хуб, гуфтед дар бораи мусобиқае ки соли 2018 баргузор шуда буд. Яъне 2019 ба ғайр аз масалан дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон ширкат кардан, боз дар ягон мусобиқаи дигаре ширкат кардед? Бале, дар мусобиқаи ҷоми Осиё ман ҷои дуввумро ишғол кардам. Дар давлати Қазоқистон, шаҳри Алмато буд ки дар он ҷо ҷои дуввумро ишғол кардам. Мусобиқаи ҷоми Осиё буд. Хуб, ба гумони шумо, ба фикри шумо ба варзиш машғул шудани масалан ҷавонон, ба варзиш машғул шудани наврасон, онҳое ки масалан як замон ба варзиш машғул мешаванд, вале тарк мекунанд онро, сабаб дар чӣ бошад? Сабаб ман фикр мекунам дар рӯ афтодагӣ аст. Хеле ки мегӯянд варзиш ҳастин, ба ягон варзишгар кафолат дода намешавад ки ҳар мусобиқа ҷои аввалро ишғол намоӣ ё ҳар мусобиқа ту ғолиб бароӣ. Барои ҳамин бояд варзишгар рӯ афтода нашавад. ҳастанд варзишгароне ки баъд аз қаҳрамони ҷаҳон ё ин ки қаҳрамони Осиё шудан, дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ шикаст мехӯранд. ё ин ки ҳастанд варзишгароне ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ қаҳрамонҳои ҷаҳонро шикаст медиҳанд. Барои ҳамин ин варзиш аст. Бояд рӯ афтода нашавед. Баъд аз ҳар як мусобиқаи худ бояд боз нақша кунӣ ки ба мусобиқаҳои байналмилалии дигар иштирок карда дастовардҳои худро зиёд кунӣ. Ва зина ба зина баландтар барои. Яъне чӣ гуна ки гуфтед, кафолат дода намешавад ва барои масалан зинаҳои болоро касб кардан бояд устувор бошад варзишгар. Бояд зина ба зина масалан чӣ сахтиҳое ҳаст, чӣ мушкилиҳое ҳаст, онро паси сар кунӣ ки то ба муваффақият барасӣ. Чӣ гуна ки гуфтем, муваффақиятро ба даст овардан ҳам осон нест, бояд бараш талош бикунӣ. Хуб, алон як навори дигар мебинем аз рақобати шумо. Пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. ман боз фаромӯш кардам як мусобиқаи аз ҳама муҳимтарини мусобиқаи ман буд. Чемпионати ҷаҳон байни наврасон буд ки дар давлати азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе баргузор гашт, ки ман дар он ҷо унвони чемпиони ҷаҳонро соҳиб гаштам. Соли 2014. Бале. Аз ин гуна унвонҳо набояд фаромӯш кард, чӣ гуна ки гуфтед барои шумо муҳиманд. Хуб, соли 2014 шумо унвони чемпиони ҷаҳонро касб кардед байни наврасон. Бале. ба фикратон барои ин гуна унвонҳоро касб кардан варзишгар бояд чӣ гуна хислатҳоро дошта бошад? Албатта бояд шабу рӯз дар тамрин бошӣ, тамринҳои худро пеш аз мусобиқаи ҷаҳонӣ бошад на камтар аз 1 сол ту бояд тамринҳоро аз даст надода ба тамринҳо бояд ҳозир шавӣ. боз фикр мекунам барои мо дар роҳи рост бояд бошӣ ки бо масъулият бояд бошӣ. Бо масъулият бояд бошӣ, сари вақт ба тамринҳо ҳозир шавӣ, ягон масалан тамринро аз даст надиҳӣ, устувор бояд бошӣ.
ин аст ҳамон хислатҳои варзишгар вақте ки мехоҳад ба ягон масалан муваффақияти бузург ноил бишавад. Хуб, ба ғайр аз унвони чемпиони ҷаҳон, шумо боз унвони чемпиони ҷоми ҷаҳон ҳастед. бале. чемпиони ҷоми ҷаҳон аз чемпиони ҷаҳон чӣ фарқ дорад? дар ҷоми ҷаҳон мисол аз як давлат метавонанд чанд варзишгар омада иштирок намояд. 4 варзишгар, 5 варзишгар. Ин барои таҷриба аст. ҳар касе ки ҳар як варзишгаре ки мехоҳад ба ин ҷоми ҷаҳон барои таҷрибаи худро бой гардондан иштирок намояд. Аммо чемпионати ҷаҳон бошад, аз як давлат фақат як варзишгар метавонад иштирок намояд ва ту бояд ин роҳхатро ба даст орӣ. Барои ба даст овардан ту бояд дар ҳамон чемпиони ҳамон давлати худ гардӣ. яъне унвони чемпиони ҷаҳон аз унвони чемпиони ҷоми ҷаҳон бартарият дорад, болотар аст. хуб, баъд аз он ки масалан шумо унвони чемпиони ҷаҳон, унвони чемпиони осиё, унвони чемпиони ҷоми ҷаҳонро касб кардед, баъд аз ҳамин мусобиқот, баъд аз масалан ана ҳамин унвонҳо ба шумо унвони устоди варзиши дараҷаи байналмилалиро доданд? бале, баъд аз чемпиони ҷаҳон шудан дар соли 2014, баъд аз он ба ман устоди варзиши дараҷаи байналмилалиро тақдим карданд. хуб, вақте ки масалан шумо унвонҳои устоди варзиши Тоҷикистон, устоди варзиши дараҷаи байналмилалиро касб мекунед, фикр мекунам бояд пеши худ ҳамин гуна як нақша ҳам гузоред ки шогирд тарбия кунед. Доред шогирд? бале, ҳоло бошад ман дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиши намудҳои тейквондо ба ҳайси мураббӣ кор ва фаъолият мекунам. чӣ қадар шогирд доред? зиёда аз 10 нафар аст ҳоло бошад. ҳоло ман нав ба кори мураббигӣ оғоз кардам. ва фикр мекунам таҷрибаатон кофӣ аст масалан ки шогирди зиёде дошта бошед. хуб, таманнои онро мекунем ки сафи шогирдонатон зиёд шаванд ва ба мисли шумо ҳамин гуна парчамбардори кишвар бошанд, дар масалан мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карда Тоҷикистонро муаррифгар бошанд, унвонҳои масалан сатҳи байналмилалиро касб бикунанд ба мисли шумо. ғайр аз оне ки унвонҳои варзишӣ ман ба даст овардам, аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳавасманд намудани варзишгарон ки ин хело ҳар як варзишгар фикр мекунам ҳавасманд мешаванд ва зиёдтар кӯшиш мекунад ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боло бардорад. дар соли 2015 ман гирандаи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ки аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қадрдонӣ шудам ва боз гирандаи стипендияи раиси шаҳр дар солҳои 2014, 15 ва 16 мебошам ва боз гирандаи стипендияи кумитаи ҷавонон ва варзиш мебошам. ин ҳама барои мо варзишгарон нерӯ медиҳад гӯем ва боз ҳавасманд мешавем то ин ки дар арсаи байналмилалӣ парчами давлатамонро боло бардорем. беҳтарин. ман фикр мекунам ин иқдомҳо барои масалан ҷавонон, барои ҷавононе ки масалан Тоҷикистонро берун аз кишвар муаррифӣ мекунанд хело ҳам сари вақтест ва чӣ гунае ки шумо гуфтед ҳавасмандӣ мешавад. албатта варзишгарон ҳавасманд мешаванд то парчамбардори миллату давлат дар солҳои оянд бигарданд. хуб, соли 2020 ба ҳама маълум аст ки дар чӣ гуна вазъ қарор дорад ҷаҳон, яъне ягон мусобиқа ҳоло нашудааст, шумо фақат тамрин мекунед, таҷрибаи худро зиёдтар мекунед. бале, дар соли 2020 дар моҳи октябр мусобиқаи осиё оид ба кикбоксинг дар давлати Корея бояд баргузор гардад. акнун ҳоло бошад номаълум аст. мумкин ки ин мусобиқаро ба соли 2021 гузаронанд. баҳром фикр мекунам то андозае бо шумо дар бораи масалан муаррифии ватан, дар бораи он мусобиқоте ки берун аз кишвар иштирок кардед, парчамбардори миллат гаштед, кишвари азизамон Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ чандин маротиб муаррифӣ кардед, суҳбат кардем.
хуб аст ки имрӯзҳо ҷавонони мо бо нерӯву хоҳиши тоза ба хотири муваффақияти ояндаи худ ва ба хотири солиму бардан будан ба обу тоби бадан машғуланду тарзи ҳаёти солим интихоб мекунанд. Дар мисоли Баҳром Гадоев, ки ҳамакнун як варзишгари ҳирфаӣ гардидааст, дар сатҳи ҷаҳон муваффақ гардидан замоне барояш орзу буд. Ӯ имрӯзҳо шогирдони зиёд дорад. Баҳром дар зиёда аз 18 кишвари ҷаҳон дар мусобиқоти гуногуни сатҳи байналмилал иштирок карда, ҷойҳои намоёнро, ки аксарият ҷойҳои аввал аст, ишғол карда парчамбардори ватани худ Тоҷикистон гардидааст. ӯ ки чандин унвонҳои сатҳи ҷаҳониву дохили ҷумҳуриро бо кӯшишу заҳмат касб кардааст, ягона орзуяш имрӯзҳо унвондори бозиҳои олимпӣ шудан аст. маҳз ба ҳамин хотир ба ҷуз варзиши таеквондо боз ба навъи варзиши кикбоксинг машғул мешавад. бовар аст ки Баҳром ба ин орзуяш низ мерасад, зеро барои ин ӯ масъулиятпазирӣ ва устувории хешро дучанд кардаасту қариб ҳар рӯз ба тамрин ҳозир мешавад. ба Баҳром Гадоев барои фатҳи қуллаҳои баландтар орзуи муваффақият мекунем ва мегӯем ки Баҳром, ту бо ҳунару маҳорати варзишият ҷаҳонзеб ҳастӣ. дар қисмати охир як бахш дорем, як рубрикае дорем ки онҷо 5 саволи дигар ҷо кардаем. ин саволҳо каме кунҷкона ҳастанд, каме ғалатӣ ҳам шояд дар назари аксарият вонамуд шавад. хуб, мехостем ба ин саволҳо шумо кӯтоҳ ҷавоб бигӯед, баъдан суҳбатамонро ба анҷом мерасонем. саволи аввал ин гуна аст: рози дили худ ба кӣ мегӯед? ба дӯстони наздик. ба дӯстони наздик. Чанд нафар дӯст доред? Бале. Боваринок ҳам ҳастанд? Бале, бале. хуб, саволи дуюм ин гуна аст: худ бо худ ҳарф мезанед? Бале, гоҳ-гоҳ. Вақте танҳо мемонам ва ғамгин мешавам. ҳамон лаҳзаҳо Бале. худ бо худ ҳарф мезанед. хуб, саволи сеюм: кадом хатои инсонҳо ба фикри шумо нобахшиданӣ аст? хиёнат кардан ба дӯст, ба рафиқ, Шахси ба наздик. инсон, ба шахси наздик. Бале. яъне хиёнат ба фикри шумо аслан хатои нобахшиданӣ аст. Нобахшиданӣ. хуб, саволи дигар, саволи чорум: аз чӣ тарс доред? аз баландӣ. яъне ба қавле фобия ҳам аст барои Бале, шумо? фобия. хуб, саволи охар, саволи панҷум: ба чӣ гуна одамҳо нафрат доред? одамҳои такаббур. онҳое ки кибр доранд, ғурӯр Бале. доранд. Такаббуранд. беҳтарин. хуб, ташаккур барои шумо барои як суҳбати хело ҳам ҷолибатон, барои он ки масалан омадед дар барномаи ҷаҳонзеб иштирок кардед. бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки дар нашри навбатии барномаи ҷаҳонзеб меҳмон буданд чемпиони ҷаҳон, чемпиони Осиё ва чемпиони ҷоми ҷаҳон, ҳамчунин устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, дорандаи камарбанди сиёҳ дани дуюм Баҳром Гадоев. хуб, Баҳром, ба хотири он ки шумо тавонистед бо ҳунару маҳорати варзишии худ Тоҷикистонро чандин маротиб дар сатҳи ҷаҳон маърифгар бошед, телевизиони Сафина ҳамин гуна иқдом гирифтааст ки ба ҳамин гуна ашхос як ҳадияи кӯчаке тақдим бикунад. ин ҳадияам диплом аст ва шумо тақдим мекунем ба хотири он ки ҳавасманд бишавед, чӣ гуна ки қаблан гуфтем. муборакатон бошад. ташаккур. хуб, бинандагони азиз, дар ҳамин лаҳза барномаи ҷаҳонзебро ба анҷом мерасонем ва бори дигар ёдовар мешавем ки дар меҳмони мо ҳузур доштанд Баҳром Гадоев, як нафар варзишгари муваффақ аз навъи варзиши таеквондо. хайр, хушу хубу муваффақ бошед ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд.